сардии бесобиқаи ҳаво ва ҷорӣ шудани лимити барқ ташвиши Ҷумагул Ҷалилованро бештар кардааст. бо ҳезуму тапак ҳам хӯрок мепазад, ҳам хона гарм мекунад. бим дорад захираи сӯзишвориаш то охири зимистон намерасад. خونه‌ها خیلی که نمیدونم قطعمون رو تیار میکنیم همه خیلی سحر عبید بگه علو میکنیم اگر علو نکنیم خنک کرد با موها که خیلی که گوده که مایده نیست گوده که مایده دارو مجبورن که 3 بار نه 4 بار علو کنن. мисли Ҷумагул бештари сокинони деҳанишин мегӯянд чунин ҳолро доранд. дар деҳот барои гармидиҳӣ баъзан маҷбур мешаванд дарахтҳоро буранд. вале масъулони идораи ҷангали вилояти Хатлон мегӯянд ки назоратро дар ҷангалзорҳо шадид карданд. дар чанд рӯзи ахири сардии ҳаво ҳудуди 20 нафар дар Хатлон барои дарахтбурӣ ҷарима шуданд. пухтупаз ва гарм кардани хона мисли аксари занон бардоши ҳолдона дӯстова аст. мегӯяд ба хотири гарон будани пули истифодаи барқ онро сарфа мекунад. تپک میکنیم علاوه میکنیم پیشکمون سویت هم سوزانه که از سویت کم استفاده میبریم. мақомоти тоҷик рӯзи 5 январ аз оғози лимити барқ барои аҳолии рӯстонишин хабар доданд. дар деҳоти водии вахш маҳдудияти барқ вақти муайян надорад. гоҳо шабона ва гоҳо рӯзона ҷорӣ мешавад. бештари сокинони деҳот мегӯянд бар замми сардии зиёди ҳаво ва маҳдудияти барқ нархи ангиштан боло рафт. ҳоло бештар аз сӯзишвории табиӣ мисли тапаку ҳезум истифода мекунанд.